дар Федератсияи Русия огоҳӣ карданд ва гуфтанд ки рейдҳо ташкил карда мешавад. Ана ҳамёра паспортҳошона аннулировать мекунанд. Шумо аз пеши худтон пул пардохт карда наметонед. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. Тамошобинони азизу гироми қадр, охирон бор оиди конкурс гап мезанам, хоб бо диққат гӯш кунед. Рӯзи 12 октябр ба вақти соати Тоҷикистон соати 21:00 дар ҳамин канал эфир мекунем ва мо финали конкурса мегзаронем. 150 ё 200 донаи дигар билет мондагияи нафарҳое ки мехоҳед билет харидорӣ кунед ба 500 рубл 5 дона билетон метиҳем. Ин ҳамин номерои WhatsApp-е ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номери WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис Хуршедович мебирояд. Сумтона партоен ва чектона дар ҳамин WhatsApp равон кунед. Тамом. Сбербанк қати WhatsApp ҳардаш дар ин ҳамин рақамҳое. Ҳамагӣ 74 дона призай бародарои азиз, 3 рӯз пас финалай. Бидро билет бихар. Хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосии имрӯза. Дар Федератсияи Русия огоҳӣ карданд ва гуфтанд ки рейдҳо ташкил карда мешавад. Оиди фиктивни брак ва тайёр намудани шаҳрвандии Русия. Чӣ хеле ки худтон медонед, дар Федератсияи Русия тақрибан 1 сол ё 1.5 сол мешавад ки нафарҳое ки фиктивни брак мекунанд, рейд мекунанд, ана ҳамвора дастгир карда, обратно ана ҳамон паспортошона аннулировать мекунанд. Чӣ хеле ки худтон медонед, фиктивни брак дигар дар Федератсияи Русия иҷозат нест ва мумкин нестай. Бисёре аз шаҳрвандони Осиёи марказӣ бо тариқи никоҳи қалбакӣ соҳиби шаҳрвандии Русия мешиданд ва аз ҷумла имрӯз боз дар ҳамин мавзӯъ рейдҳои такрорӣ ташкил карданд ва нафарҳое ки никоҳи қалбакӣ доранд ва паспорти Федератсияи Русияро дастрас кардагӣ ҳастанд, ана ҳамёра паспортошона аннулировать мекунанд ва махсус рейдҳо барои нафарҳои ташкил карда шидагие ки бо тариқи сум посредникҳо шаҳрвандии Русияро тайёр мекунанд. Чӣ хеле ки худтон медонед, ин чиз аз вақтҳои пеш будак. Мисол мегирем, агар шаҳрвандони Осиёи марказӣ ба ҳамин корҳо машғул буданд, через посредникҳо метонистанд ки шаҳрвандии Русияро ба пул тезтар дастрас кунанд. Махсус имрӯз барои нафарҳое ки посредникӣ мекунанд, шаҳрвандии Русияро тайёр карда метиҳанд, рейд барои анҳамиё ташкил шидагӣ ва махсус барои нафарҳое ки фиктивни брак мекунанд. Ва инчунин Вазорати умурии дохилии Русия қайд намуд. Дар ҳолати тайёр намудани паспортҳои Федератсияи Русия, онҳо метавонанд паспортҳои қалбакиро ба шумо пешниҳод намоянд. Яъне ки Вазорати умурии дохилии Русия қайд намуда гуфт ки агар шаҳрвандони Осиёи марказӣ бо тариқи посредник паспорта дастрас кунанд, дар ин ҳолат имконият ҳастай ки паспортошон фалшивӣ бошад. Яъне ки паспортошон дар база данни Федератсияи Русия нестай. Паспорти қалбакӣ дастрас мекунанд. Ва гуфта мешавад ки ҳар касе ки бо ин гуна кирдорҳо даст мезанад, мутобиқи қонунгузории Федератсияи Русия нисбаташ парвандаи ҷиноӣ оғоз карда мешавад. Яъне ки дар Уголовный кодекс оиди печатҳои фалшивӣ тайёр кардан махсус статьяҳо омода кардагиянд. Тамошобинони азизу гироми қадр, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан. Ва ногуфта намонад, ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо, рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. Ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Ака пули хизмати ҳарбӣ кай супорида мешавад? Барои ответ пешакӣ раҳмат. Нафарҳое ки мехоҳанд хизмати алтернативӣ кунен, шумо ба комиссарияти ҳарбии ноҳияи худтон мерен муроҷиат мекунен. Агар ки шуморо номнавис кардан, баъд метавонед ки пула пардохт кунед. Шумо аз пеши худтон пул пардохт карда наметавонед. чандин нафарҳои дигар оиди видеои динангӣ ман нависондиянд дар бораи бародармон Коля Таҷик видео карда будем ва аз аудиторияи худмон хоҳиш кардем ки кӯмак кунанд ба ҳамун бародар ва бисёри нафарҳо дар инҷа миннатдорӣ карданд. Бародарони азизу гироми қадр, мо мардуми тоҷик, мо миллати тоҷик бояд ки ҳамеша сарҷам бошем, бояд ки дасти якдигара доим ҳамихел бигирем ва ҳар чизе ки ҳастае аз барои худо мекунем ва ҳамин хотир худованд ӯ бародармонро озод кунад ва шумодам ҳазор раҳмати калом барои суханҳои хубтон.
дил 74 нависонда. Ассалому алейкум ака. Ма дар Москва дар шаҳри қарор дорам. Бори аввал работа гуфта диромадам. Дар муддати 3 моҳ документ накарда биромадам Тоҷикистон рафта 15 рӯз истодам. Абрад наомадам, учоба диромадам, студент шидам. Барои ки 3 моҳ наистодам, омадан ма 4000 рубл штраф споридам. Гуфтан 3 моҳ Тоҷикистон рафта истода биё. 2 ҳафта вақт додам барои рафтан. Аз вақти додагиашон қариб 2 моҳ гузашт. Ман нав равам, мара депорт мекунанд ё ин ки не. Ман дар инҷо студент ҳастам. Пешакӣ раҳмат. Қонунгузории Федератсияи Русия ҳар чизеро ки нисбати шаҳрвандони хориҷӣ муқаррар мекунад, бояд ӯ корҳоро амал кунем. Яъне ки мо шумо дар ҳар ҷое ки қарор дорем, бояд қонуну қоидаи уҷаро риоя кунем. Дар ҳолати мисол гуфтанд ки 2 ҳафта пас аз Федератсияи Русия бояд ту буброӣ, дар ҳамунҷа қоғаз агар дар ту дода бошанд, постановление дар ҳамунҷа нависондагия пунктҳо дорад. Дар ҳолати ҳамин муҳлада тарк накардани Федератсияи Русия метавонанд ки штрафитро дуайно кунанд ё метавонанд ки запрет кунанд. И ҳар намуд роҳҳо дорад. Дилшод нависонда. Ассалому алейкум ака, созен хубен. Илтимос ҳамин савола ҷавоб диҳед. Ман гости омадам Питер. Мехоҳам патент кунам. Граница равам биём патент метиҳанд ё ин ки не. Дар ҳолате ки ҳамчун гости вориди Россия мешавем, вақте ки ай Россия берун мебироем, баъди 3 моҳ ҳаққи ворид шидан дорем. Як каси дигар нависондаи оператсияи желудкара хизмат мебаранд ё ин ки не. Пешакӣ раҳмат. Вақте ки желудкат ягон беморӣ дорад ё ки желудката нав оператсия кардагианд ва ту ҳуҷҷати тасдиқкунанда аз духтур дошта бошӣ, дар ҳамон ҳолат ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. Як каси дигар нависондаи аблаваи кадом число сар мешавад ва кадом число буд мешавад. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аллакай сар шидагия 27 ноябр тамом мешавад. Як каси дигар нависондаи ассалому алейкум акаи Сормон. Фаҳмидем ки бо тариқи ЗАГС гражданство намешава гирифта, вале РВП ё ки вид на жительство мешида боша ё ин ки не. Пешакӣ раҳмат. Нафарҳое ки то 26 агар вид на жительство дошта бошанд ё РВП дошта бошанд, и қонуни нав ба шумо тааллуқ надорад. Шумо дальше метавонед ки паспорт бигиред. Вале агар то 26 октябр шумо ягон ҳамин ҳуҷҷатҳоро надошта бошед, аз сари нав хитон ба воситаи хитон ҳуҷҷат месупоред ва мегиред. Як каси дигар нависондаи акаи Сормон як илтимос ҷавоб диҳед. Ман 27 январда 27 сола мешавам. Хизмати баҳорида ба хизмат даволат мешавам ё ин ки не. ҷавоб диҳед ака илтимос. нафарое ки 27 мешаванд аз даъват ба хизмат озод ҳастанд. Эҳсониддин нависонда. Ассалому алейкум акаҷон, ҳамун қонуни авф чӣ шид? Муҳоҷиро авф мешаванд ё ин ки не? қонуни нав дигар дар бораи ҳамин авф ягон чӣ нашид, яъне ки ягон информатсияи нав нашид. ин чиз бояд аз ҷониби президенти Федератсияи Русия тасдиқ шавад ва аниқ шавад. Як каси дигар нависондаи акаи Сорбон. Ман омадам патент накардам. 6 моҳ пас граница гузаштам. Омадам мегӯям патент намекунем, бояд 3 моҳ Тоҷикистон райбести чӣ мешавад, наметавонам карда. Дар ҳолате ки шумо мигратсиони картаи работа мегиред ва патент намегиред, баъд ай граница мебироед, ана ҳамин мушкилӣ мешавад барои шумо. Ба ҳамин хотир вақте ки ворид мешавед, тибқи муҳлати муқаррар карда ҳуҷҷатҳои лозимиро бигиред. Шумо аз Россия берун мебироед айни ҳол ва 3 моҳ берун аз Россия бояд қарор бигиред. Фарқ надорад дар куҷо месед. баъд ворид мешавед, ай сари нав патент мегиред. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунам. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.